аз 23 то 25 июн дар шаҳри Улан-Батори Муғулистон мусобиқаи Гранд Слам баргузор мешавад. Дар ин чорабинӣ иштироки 345 варзишгар аз 44 давлати ҷаҳон дар назар аст. Тоҷикистонро дар Гранд Слами Улан-Батор 6 нафар муаллифӣ менамоянд. Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар даври якуми вазни 60 кг бо Нейл Макдоналд аз Британияи Кабир нерӯ месанҷад. намояндаи дигари кишвари мо дар ин вазн Меҳрзод Суфиев бошад, бо Ромарик Вендиямбауда рӯбарӯ мегардад. дар вазни 66 кг Обид Ҷебов дар даври аввал бо варзишгари тайпейчин Иен Минченг ба татами мебарояд. Беҳрӯзи Хоҷазода бошад дар вазни 73 кило рақобатро аз даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Руслан Ҳалавачов ва Вонҳи Ли нерӯ месанҷад. Комроншоҳ Устопирён ҳам дар даври аввал озод аст. Дар даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Арам Григорян ва Аян Байгазӣ рақобат менамояд. намояндаи Тоҷикистон дар вазни ҷамъи 100 кило Мансур Раҳмон бошад, бо варзишгари қазоқ Одил Оразбоев сабқат мекунад. дар рӯзи якумии мусобиқа рақобатҳои вазни 60-66 кг миёни мардон, 48-52 кг миёни бонувон сурат мегиранд. телевизиони варзиш ҷараёни сабқатҳоро ба таври мустақим пешниҳоди ҳаводорон мегардонад.